ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри пешгирӣ аз паҳншавии бештари COVID-19, саривақт табобат намудани нафарони гирифтор ба ин беморӣ ва муҳайё сохтани шароити арзанда барои сокинон тадбирҳои мушаххасу муайянро амалӣ карда истодааст. дар ин раванд соҳаи маориф низ сарфи назар нест. дар ҳоле ки хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар таътиланд, шароит муҳайё намудан барои омӯзиши фосилавӣ айни муддаост. ин тадбирро дар пайравӣ ба дигар амалҳои саривақтии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон маркази омӯзишии репетитор ТЖ рӯи кор гирифтааст. чӣ гуна таҳияи барномаи ҳушманд ва ройгон пешниҳод намудани хизматрасонии он ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ. қаблан низ ин марказ омӯзиши онлайниро ба роҳ монда буд, вале танҳо бо фарогирии доираи хонандагони худи марказ. платформаи моро 1500 нафар довталаб истифода мекарданд, лекин ба таври пулакӣ. вақте ки аз аввали моҳи май дар Тоҷикистон бемории коронавирус ёфт шуд, мо тасмим гирифтем ки ин платформаро ба тамоми хонандагони Тоҷикистон ба таври ройгон пешкаш намоем. ин ҳам ба хотири саҳм гузоштани маркази мо дар инкишофи соҳаи маорифи ҷумҳурӣ. платформаи таҳиягардида фарогири ҳамаи фанҳои таълимӣ мебошад. курсҳои омӯзишӣ, яъне мисолу масъалаҳое ки довталаб дар ин барномаи ҷадид кор мекунад, куллан аз рӯи стандарти маркази миллии тестӣ таҳия карда шудаанд. дар имтиҳоноти маркази миллии тестӣ 40% саволҳо меояд аз рӯи саволҳои намунавии маркази миллии тестӣ ва аз рӯи саволҳои солҳои гузашта. ҳамаи ин саволҳо дар платформаи репетитор моби дастрас мебошанд. пайваст шудан ба платформа низ душвор нест. хонанда ва ё довталаби муассисаи олӣ ва миёнаи касбӣ имкон дорад тавассути сайти repetitor.mobi ва ё бо гирифтани барномаи мобилӣ аз плеймаркети телефони ҳамроҳ ба ин барнома пайваст шавад. онҳо метавонанд баъди пайвастшавӣ ба рақами техникии мо ба мо муроҷиат намоянд тавассути ҳамаи мессенҷерҳо ё ки тавассути занги телефонӣ ба рақами 77330505. мо ҳамаи дархостҳоро қабул менамоем. ҳар нафари дилхоҳ аз гӯшаю канори ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. мо дар муддати хеле кӯтоҳ ҳамаи курсҳоро ба таври ройгон ба онҳо пешкаш менамоем. тибқи таҳлилҳо онлайн платформаи репетитор моби самаранокии омӯзиши толибилмонро 4-6 маротиба зиёд менамояд. зеро дар платформаи онлайн репетитор моби 4 унсури асосии омӯзиши самаранок ҷорӣ карда шудааст. дар унсури микроомӯзиш хонандагон метавонанд маводи таълимиро ба таври кӯтоҳ ва ширин дастрас намуда аз аёниятҳо, хоса расмҳо, нақшаву графикҳо, диаграммаҳо, ҷадвалҳо ва ғайра истифода намоянд. унсури дигаре ки дар платформа омӯзишро самаранок мегардонад, ин интерактивӣ мебошад. дар ин унсур толибилмон метавонанд баъди омӯзиши ҳар як қисми хурди мавзӯъ бо гузаштан аз тест дониши худро бисанҷанд. вақте ки толибилм тестро хато кор мекунад, барнома ба ӯ ҳалли дурусти мисолро нишон медиҳад ва агар шарҳи иловагӣ талаб намояд барои пурра саҳеҳтар фаҳмидани ҳалли масъала, ӯ метавонад дар поёни ҳар як савол шарҳи худро гузорад ва муаллимон ба толибилм ҳалли масъала ё ҳалли мисолро боз пурратар, саҳеҳтар фаҳмонда медиҳанд. бартарии дигари ин усули омӯзиш дар бар гирифтани алгоритмҳои зеҳни сунъӣ мебошад. яъне барнома аз рӯи омӯзиши мавзӯъ рӯзи эҳтимолии фаромӯш шудани мавзӯъ аз ҷониби толибилмро муайян мекунад ва бо фаро расидани муҳлат мавзӯъ сурх мешавад, яъне хонандаро ба такрор намудани он даъват менамояд. барнома аз як тараф вазифаи муаллимро иҷро мекунад. яъне вақте ки толибилмон ба мактаб мерафтанд, ба марказҳои омӯзишӣ мерафтанд, идораи такрори мавзӯъҳои гузаштаро муаллимон иҷро мекарданд. мо тасмим гирифтем ки ҳамин платформаро бо зеҳни сунъӣ ба ҳама дастрас намоем, то ки талабагон тавонанд омӯзиш намоянд дар дараҷае ки онҳо омӯзиш мекарданд бо ёрии ва бо дастгирии муаллим. иқдоми ройгон пешниҳод намудани ин усули омӯзишро масъулони маркази омӯзишии репетитор ТЖ ба масъулияти иҷтимоии худ вобаста медонанд. бахусус дар шароити душвори имрӯза ҳисси масъулияти ҳар як фарди бедордил қобили таҳсин ва дастгирӣ мебошад. мо ҳис мекунем ки агар мо аз ягон ҷиҳат ба ягон нафар ёрӣ расонида тавонем, кори ягон нафарро мушкилиашро осон карда тавонем, ин вазифаи мо аст ва мо пеш аз ҳама вазифаи иҷтимоии худро иҷро кардан мехоҳем. аз ҷиҳати дигар ташаббуси сарвари давлат аст, ташаббуси вазоратҳои ҷумҳурӣ аст, ташаббуси кормандони гуногуни ҷумҳурӣ аст. имрӯз мо дида истодем ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама сатҳу дар ҳама зинаҳо барои ёрӣ ба халқи худ дар шароити кунунӣ ки пандемия миқдори зиёди аҳолиро на фақат дар ҷумҳурии мо, балки дар тамоми миқёси ҷаҳон ба мушкилӣ овардааст, ҳар як нафар кӯшиш карда истодааст ки он чизе ки карда метавонад барои халқи худ иҷро кунад.
дастгирии сокинони ҷумҳурии тоҷикистон шурӯъ аз роҳбарияти олии мамлакат то дигар шахсони саховатпешаву хайрхоҳ нишона аз меҳандӯстӣ, муттаҳидӣ ва ҳамраҳии комили миллат дар самти бартараф намудани ҳолати ба амал омада мебошад. Садриддин Сироҷдин, Аҳлиддини Карим барои барномаи ахбор.